Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон ва дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед. Айни ҳол дӯстони азиз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, пости Чорякалон. Аз пости Чорякалон дӯстон 1 километр то ана ҳамин ҷо рӯбарӯи маркази Улуғбек савдо заправка ана ҳаминҷо ростаки ба сӯи хона 1 километр роҳи дига аст дӯстони азиз. Обши аз хона то пости Чорякалон 2 километр роҳ аст дӯстони азиз. Поён пости Чорякалон мешавад. Аз ин бар бошад роҳи Ҳисорав. 6 сотиқ замин, 7 дар хона, 170 квадрат. Аз ана ҳаминҷо таксиён то пеш хонава меравад дӯстони азиз. Ҳозир рафта аз пеш ба навор мегирем. Об свет ҳаст дӯстони азиз, раҳ то дари хонара асфалт аст. Хоб дӯстони азиз, ана ба назди хона омадем. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстони азиз. Ростаки омадем. Главни дар роҳи Калон. Ана ҳамин хона аз ана ҳамин ҷо сар мешавад то ана ҳамин угл. Бари завод аст дӯстони азиз. Мачити 5 вақта болотарак ягон аймиҷа метавонад ажи ягон 50-60 метр. Хоб дӯстони азиз, аз ин ҷо мебинем ки дарбича дорад аз бари бино. Дарвозаи главниш ана ҳамин аст дӯстони азиз. Полни хона крошка задагӣ тоза ҳак. Муддати хело мешавад ки дар ин хона зиндагӣ намекунад ягон кас дӯстони азиз. Ҳозир дар омада полни маълумоташро медиҳем. Аз ин барам роҳ дорад ба шоҳрои Калон. Аз ин ра омадем дӯстон, шоҳрои Калон роҳ дорад. ин бар бошад тарафи анами қишлоқрав. Аз ин ҷо як сехи Калон, сехи фери, салфетка нам хеле чизо аст дӯстони азиз. Медароем ба даруни ҳавлӣ. Мебинем дӯстони азиз аз тарафи дасти чап бинои асосӣ ана ҳамин аст дӯстони азиз. 4 дар хона ва санузел. Аз ин бар бошад як то зали Калон аст дӯстони азиз. Ремонташ нест, дараш маҳкам аст, ремонт надорад. инҷо тагаш як ҳабз аст дӯстони азиз. Об соатакӣ ҳабзам дорад гуфтем. Свет доимӣ аст дӯстони азиз. хоб тай ана ҳамин зали Калон як подвал аст дӯстони, подвали Калон аст. аз ин ҷо мебинем ҷои 2 то комнатаи дигар аст. кухни баъдан ба навор мегирем. Дар ин ҷо як боғи Калон, дарахтҳои мевадиҳанда. Аз ин бар бошад 3 то 4 то хеле комната кардагиам дӯстони азиз. Времянка барои ягон алов, ошхона, пошхона. хоб аввалан медароем ба дари главни бинои асосӣ. 6 сотиқ замин, 7 дар хона, 170 квадрат гуфтем дӯстони азиз. беғаз аз подвал, беғаз аз биное ки дар он тараф буд, времянка вайро ҳисоб кардагӣ нестем дӯстони азиз. хоб бисмиллоҳи раҳмони раҳим. роста ки медарем дӯстони азиз, як холи Калон, потолоко фигура, полҳо ламинат. аз тарафи дасти чап якум комната, як зали Калон аст дӯстони азиз. аз тарафи дасти ростнима як комнатаи дигар. хоб роста ки меравем дӯстони азиз, 2 тои дигар комната дар ин тараф як зали Калони дигар аст. аз ин бар як комнатаи дигар. ремонти ҷа мақсад гуфтем ки зиндагонӣ намекунад. обоёш алиш мешавад, потолок, фигура.
пол ламинат. Роста ки бошад дӯстони азиз, як санузел поликафел камтар хароҷот мекунем дӯстони азиз барои ремонташ, абойҳош. Аммо хона калони зебо аст. Хоб мебароем ба ҳавлӣ ба бинои дигар ворид мешавем дӯстони азиз. Инҷо гуфтем як зали калон аст, ба навона мегирем, дараш маҳкам. Аз ин бар гуфтем ки як подвал аст. Подвалро мебинем. Обаш соатаки аст дӯстони азиз. Об ҳозир мебинем. Обаш ҳаст бои мо. Хоб инҷо гуфтем як подвали калон. Та анамин зали меҳмонхона ки мебинем. Аз ин бар агаш полни зали калон аст. Аз инҷо мебинем дӯстони азиз як кухни гарнитур ҳаст. Потолокаш чӯб, кафел аст пол. Аз дари дуюм медароем дӯстони азиз. Инҷо стили ранги сауна кардаган, обой задаган. Ҷо як комната ҳисоб мешавад дӯстони азиз. Барошна як комнатаи дигар майдаҳак метавонем ки мақсад ҷои сауна кунем дӯстони азиз. Инҷо бошад як ростаки душӯбӣ мешавад. Дари сеюм ҷои алобхона аст дӯстони азиз, ошхона, бедонхона. Хоб аз ин бар мебинем як боғи калон гуфтем, дарахтои мевадиҳанда. Ростаки меравем дӯстони азиз. Дари гуфтем ки ба бари бино роҳ аст. Ана ҳаминто дарбича ва пеши ана ҳамин бинои дигар. Хоб дар ин ҷо як ҳоҷатхонаи калон сохтаган, ҷои санузел аст дӯстони азиз. Як санузели калон. Дуюмги комнаташ бошад яктои дигар ана хеле комнатаи калон кардаган. Ҷои ошхона мешавад ё ки летни кухни мешавад. Дар ин ҷо бо яктои дигар як комнатаи дигар. Свет доимӣ аст дӯстони азиз. Светаш камбудӣ надорад. Об соатакӣ аст. Аммо ҳавзам дорад дӯстони азиз. Як ҳавзи калон. Хоб хонаро дидем, як бор дигар такрор мекунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пости Чорякалон. Аз пости Чорякалон то даруни ана ҳамин ҳавлӣ дӯстон 2 километр роҳ аст. Даромади Учқул пеши масҷиди панҷвақта. Масҷид гуфтем болотар аст дӯстони азиз. 50-60 метр роҳ. Бари сех дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ. 6 сотиқ замин, 7 дархона, квадрат 170. Мактаби Учқул ҳаст дар наздикии хона. Мактаби миёна аст. Нархи ин хона дӯстон $80,000 амрикоӣ. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Номерҳо барои тамос 918 19 19 65. WhatsApp дар ан ҳамин номерҳо занг мезанед, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. Хоб раҳмати калон барои диққат. Нафароне ки хонаи арзон пурсида будем, ана марҳамат хонаи арзон. Танҳо як рангубор мекунем, хона тайёр аст дӯстони азиз. Дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Худо нигаҳбонатон то навори оянда.